ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои маҳтарам, чӣ хелен, созин хубен, тинҷон шербачакҳои азиз. Та якчанд рӯзи охир шумо ҳаматон дар шабакаҳои иҷтимоӣ дидестем, ки дар Тоҷикистони азиз ва ватани маҳбуби ҳар яки мо шумо чӣ ҳодисаҳо рух дода истодааст. Аввал хусус яъне ки офатҳои табиӣ дар натиҷаи боришоти зиёд ба якчанд минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон обхезӣ ба вуқӯъ омад, алалхусус дар Душанбе, баъдан дар Кӯлоб, Исфара, Конибодом, Ёвон, Данғара ва Панҷакен. Дӯстони азиз, бетараф намебошем. Ҳама каса кадоме ки дар ҳамон территориё қарор дорад, бекорай, рафта бо кӯмак кунанд беҳтарини хубтарин бародарем, бо ҳам дастгирӣ мекунем, мерем мебинем, иншаллоҳ ки бо рӯзои хуб ай пешай. аллоҳ ҳаматон дар паноҳш нигаҳ дора. имрӯз бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдат муҳтарам Эмомалии Раҳмон кӯмаки башардӯстона ба тарафи Кӯлоб равона карда шуд. Наворо мебинему, тамошо мекунему, лайка мезанем шербачакҳо, то ин ки видео паҳн шава. дар шаҳри Кӯлоб дар натиҷаи рух додани офати табиӣ ки боиси обхезӣ ва омадани сел гардид, як қатор манзилҳои истиқоматӣ ва инфраструктури ёрирасон зарар диданд. Бо мақсади дастгирии саривақтӣ ва беҳтар намудани шароити зиндагии аҳолии осебдида, дар доираи сиёсати иҷтимоӣ ва инсонпарваронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тадбирҳои фаврӣ андешида шуда, бо таъсиси комиссия ва ситодҳо рафти бартарафкунии офатҳои табиӣ идома доранд. дар доираи тадбирандешиҳо ҳамзамон ба оилаҳои зарардида кӯмакҳои моддӣ ба миқдори назаррас дастрас карда шуданд. аз ҷумла ба аҳолии зарардида ҷиҳати таъмини эҳтиёҷоти аввалия 230 тонна орд, 10 тонна шакар, 10 тонна макарон, 6,5 тонна биринҷ ва 6500 литр равғани растанӣ тақсим карда шуд. ҳамзамон барои фароҳам овардани шароити муваққатии зист 3 ошхонаи саҳроӣ, 10 кат ва лавозимоти хоб, 350 хайма, 900 қолин, беш аз 1000 маҷмӯи либос ва пойафзоли кӯдакона дастрас гардид. илова бар ин ҷиҳати барқарорсозии инфраструктур ва шароити зиндагии аҳолӣ, дастгоҳҳои таъминкунандаи об, садҳо метри мукааб тахта ва 60 тонна сӯзишвории дизелӣ расонида шуд. ҳамчунин ба оилаҳо асбобу анҷоми рӯзгордорӣ ва масолаи сохтмонӣ барои барқарор намудани манзилҳои истиқоматӣ расонида шуданд. бо супориши пешвои муаззами миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон, комиссияи давлатии рафъи офатҳои табиӣ ба шаҳри Кӯлоб ҳозир гардида, дар якҷоягӣ кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷрои давлатии шаҳри Кӯлоб ба роҳи муайян намудани хисороти расида дар аҳолии шаҳри Кӯлоб ба кор шурӯъ намуданд. чӣ тавре ки мо шоҳид ҳастем, аз рӯзи аввали расидани хисорот дар натиҷаи офати табиӣ, пешвои муаззами миллат ба шаҳру Кӯлоб таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, дар як маврид барои дастгирии мардуми аз офати табиӣ зарардида кӯмакҳои аз қабили маводи сохтмонӣ, маводи ғизоӣ, маводи рӯзғор ва дигар ашёи рӯзғорро сари вақт дастрас намуда, ба аҳолии зарардида комиссияи давлатӣ тақсимоти онро шурӯъ намудааст. аз фурсати муносиб истифода бурда, миннатдоргии мардуми Кӯлоби Бостониро ба пешвои муаззами миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон мерасонем, ки дар рӯзҳои вазмини ба сари онҳо омада, пешвои муаззами миллат бо онҳо буд ва зери таваҷҷӯҳи хосаи пешвои муаззами миллат қарор дорад. қобили зикр аст, ки чунин ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбарияти давлат нисбат ба аҳолӣ, махсусан дар ҳолатҳои душвор, бозгӯи амалишавии самараноки сиёсати иҷтимоии давлат мебошад. сокинони аз офати табиӣ зарардидаи шаҳри Кӯлоб ин дастгириҳоро бо хушнудӣ истиқбол намуданд. дар бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ, сохторҳои дахлдор бо ҳамоҳангии комил фаъолият намуда, тадбирҳои заруриро амалӣ карда истодаанд. ин ҳамбастагӣ ва дастгирии ҳамдигар нишонаи сатҳи баланди ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ дар ҷомеа мебошад. дар маҷмӯъ, расонидани кӯмакҳои башардӯстона ба аҳолии зарардида аз офатҳои табиӣ дар шаҳри Кӯлоб боз як намунаи равшани сиёсати инсонпарварона ва ғамхоронаи давлат буда, барои барқарорсозии ҳарчи зудтари шароити мӯътадили зиндагии шаҳрвандон заминаи мусоид фароҳам меорад.
سیل ابی بچه یه همه جدید شده این کوچه را بی یه ذکریا ده هم بالا اپن یا ده بالا ذکریا چی؟ توبه کن همه را شیش بود وقتا خونم نه رئیس بی او خونه بی بانون افتادو این سیل وزمینی بعدش گروه بسته بود ای فرقت کنتار داری قشلاق در آمد بری اینجا خون بچه خونه در آمد خدا بخیر باشه های کوچه چی داری؟ کپور که کام نمیگه اینجا خونه کی بود؟ اینجا غربی؟ از کلون